салом алейкум дӯстони азиз, аз назарин саломатиё хубай. Инак боз грандиозный распродажа аз инами ипекои фасон ҳамаш новинкаян духтарако. Марҳамат, каседа дар корай и хели нархи ягон ҷода нест. 380 сомон ипеки хушрӯ распродажаи беҳтарин рафтестай духтаро. успед кунен фасониша бинен охи чихе гилои хушрӯай та охира тамошо кунен духтаракои азиз. Ина набора оҳиста мегирим то ин ки ба ҳазур тамошо карда скриншот карда мада партоин илтимос хоҳарои азиз сурат напурсен, суроға напурсен, мо фақат доставка кати кор мекунем. Ана нигоҳ кунен, кабутча диден чихе хушрӯай. Мана кабутш ҳастай, инай гил, ана баданай гил чанд ранги дигаш ҳастай. ҳози якта ба якта ҳамаша нишон метам. 380 сомон як либос шай духтарако. каседа дар курай доставка нависен доставщик дара бурдаш мода мерасона занакай доставщики мо. Мана нигоҳ кунед, инай рангам аҷоиб хушрӯ малина цвет баданаи савза ҳозиам по хушрӯ гирифтестиян киртада аҷоибот меброяд духтарако. гарантияш кати метавонен дархост кунен. ана баъдан духтаро ҳози бо дига гиле ки шумо пурсида будену тамом шуда буд омадагай ана мигилай духтаро. мана киртада фасон меброя и абаяям кунен ай ипек хушрӯ меброя барои ки чанд касо кардан медонам хушрӯ бромад. ина иям ҳам хел 380 сомон. ино ҳамаш ипекои ҳам қиматиён. ҳози акция шудагай 380 сомон. мана кадомеш дар кор мешава. скриншот кунен, равон кунен, мо шумода доставка мекунем. диден хушрӯгиша сангошам аҷоиб хушрӯзадагай бо мебаран ай пеш бинен. ина гилмайда мепурсиден марамат. ина моделои гилмайдаям ҳастай бисёр хушрӯан. ина гилмайдошам мана инаи ранги сиёҳа мепурса. и сиёҳи шоколадничаям хелеай духтарако. инаям ҳастай. мана и кабут ана фиолетови мегуфтед фиолетовиам ҳастай. яъне хеле кабутшам ҳастай. хулас чанд моделай инамҷа чӣ моделе мебинен ҳамаш 380 сомон. кунен духтарако инай гилам гули фасонай аз инам чанд та расветка омадагай. мана санго ҳамаш сангои тоза. марамат кадомиш дар кор мешина. сиёшам ҳастай фиолетовишам. ина ин рангам необычни хушрӯай иш боша талха барг. мана хулас аз иноям дар кор бошатонам метавонен скриншот карда равон кунен дарав доставкатон мекунан. ана игилам хушрӯа аз инам чанд та рангай диден чихе рангакои хушрӯ дора ҳамаш игили новинкаяй духтарако. мана диден чихе гули хушрӯ аз дурмаш мода нишонитим биненда. нархшон 380 сомон як либосаш. марҳамат. ана баъдан бо ҳастай инай қаламфургулак аз инам нигоҳ кунед малина цветаш ҳастаю сиёҳуш ҳастай. мана аҷоиб хушрӯ киртада иям хушрӯ меброя. ана гили зури дига инай гилай бисёриё ҳози гирифтестиян. мана нигоҳ кунед сиёҳуш ҳастай хушрӯай сиёҳуш сиёҳи сери рангай чи хелеай ҳам хелеай духтарако. мана бинен ана баъд талха баргиш ҳастай. хоҳен аз инам дархост кунен. ана иям гули хушрӯая ҳамаш духтарако аҳамиятен ҳамаш гулои фасон ҳамаш ипекои хушрӯ. ана ишам гули хушрӯ диден иша бинен бовой май ба духтарако. мана кабучам ина ишам ози кушомша бинен. мана кадомиш дар кор мешава аз шумо як скриншот карда равон кардан аз мо шумода доставка намудан. ана игилам бисёриё пурсида буд. ина духтаро дута рангиш мондаги ҳаст. аз инам метонен акция кати харидорӣ кунен. 380 сомон як либосаш. ям 600 сомоноҳоян духтаро ҳози акция шудагиян 380 сомонӣ.